То бекара хайр хуш мекунам, барои ки ман зарядник ма наовардам. Заряди телефонам там 10% хадора, тунда заряд мемонам, нигоҳ мекунам, саросима зарядника қатъим наовардам. Хай дар корам вақти обед шуд, қатъи ҳамин талхол кор кардестам. хел мекунам ранги овла, хел мекунам ки бояд бо кафони тоза шава, намедонам, хай намерасмаша ки я борам хали овлаи почама кафонда будум, вообще азоб кашида будум. Ана хай май бега сафар дорам, ага дар кор нестам, май бега якҷо меравам, хай бо мегум то наҳоле ҳаматонда рӯзои нав телефони ман мемурам. Ман имрӯз сторис кардан наметавонам, чанд қафас мемура телефонам. Анаи талхони ман ҳаматонда салом расондааст.